салом бинандагони хабар тиҷи ин ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. имрӯз Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии сокинон ва бевосита шинос шудан аз вазояти саодати ду кишвар бо сафари корӣ ба вилояти Суғд рафт. қаблан президенти Тоҷикистон ҳамтои киргизаш Сооронбой Жээнбековро барои мулоқот ба шаҳри Исфара, Тоҷикистон даъват намуда буд. Жээнбеков даъвати Эмомалӣ Раҳмонро пазируфта, субҳи имрӯз дар марзи ду кишвар раиси ҷумҳурии Тоҷикистону Қирғизистон вохӯрӣ ва мулоқот доир намуданд. бар хабари дафтари матбуоти роҳбари Тоҷикистон, мулоқоти сарони ин ду давлат пас аз шаҳри Исфара дар Чолпон Оте идома меёбад. дар назар сафари Эмомалӣ Раҳмон дар кишвари ҳамсоя то 28 июл давом кунад. маврид ба зикр аст, ки сарони ду давлат муҳимияти нигоҳдории сулҳу осоиштагӣ ва дӯстии чанднасарии миёни мардуми ду кишварро таъқид карда, барои аз байн бурдани мушкилоти сокинони наздимарзӣ изҳори омодагӣ карданд. сафар ба мулоқоти роҳбарони Тоҷикистону Қирғизистон дар ҳолест, ки санаи 22 июл дар марзи ин ду кишвар садухурди сокинон ба амал омада буд, ки дар натиҷа як нафар шаҳрванди Тоҷикистон ҷони худро аз даст дода, наздики 16 тани дигар аз ҳар ду ҷониб сахт ҷароҳат бардоштанд. дӯстони азиз, ба ки видео маъқул шуд, лайк монед ва ҳатман комментарий нависед. шумо чӣ масъала доред? шумо чӣ фикр мекунед дар бораи ин ҷангҳо? оё мешавад ҷанг ё намешавад?